Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чанд соат пеш иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC 322 Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена аввалин муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе баргузор мегардад ва пеш аз худи турнир бисёр корҳо рух медиҳанд ки ҳамаи онҳоро мо навор карда наметавонем. Барои ҳамин дар телеграм-канали мо обуна шавед, чунки бисёр хабарҳо ва наворҳое ки дар YouTube намебароянд, дар телеграм-канали мо мебароянд. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описание ва дар якум комментарий закрепид шуда. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Шон Омели дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена прогнози худро дод. Биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. муҳорибаи асосии турнири UFC 322 Ҷек Дела Маддалена зидди Ислам Махачев. Ислам аз вазни сабук ба вазни нимёна баромад то ин ки дар ду вазн чемпион шавад. Лекин ман фикр намекунам ки Ҷек аз Ислам дида калонтар аст. қадди онҳо қариб ки баробар аст. Барои ҳамин тақрибан дар қадду қомат онҳо яканд ва дар ин муҳориба қадду қомат нақши асосиро намебозад. Ин муҳорибаи беҳтарин аст. Фикр мекунам ки муҳорибаи наздик мешавад. Лекин ман ба ғалабаи Ислам боварӣ дорам, гуфтааст Омели. Ва дӯстон, биёед мебинем ки худи Ислам Махачев ба ин муҳориба бо чӣ гуна нақшаи ҷангӣ мебарояд. Рости гап барои ман ин яке аз муҳорибаҳои вазнин аст, чунки ӯ калон ва дар ҳама мавқеъ хуб аст. Шояд ӯ аз гӯштин ҳимояи хуб надорад, аммо греплинги ӯ хеле хуб аст. Аз ҳамин сабаб ман худро барои ҳама чиз омода карда истодаам. Ман бо ӯ дар стойка ҷангида метонам, гӯштин гирифта метонам, дар греплинг қувваозмоӣ карда метонам ва ман медонам ки ӯ низ барои муҳориба зидди ман сахт омода шуда истодааст. Ман гуфта наметонам ки стили ман ва Билол Муҳаммад монанд аст. Билол низ гӯштин гирифтанро дӯст медорад ва Ҷек аз гӯштини Билол худро хеле хуб ҳимоя карда тавонист. Аз ҳамин сабаб ман бояд ки барои ҳамаи чиз омода бошам. Агар ки ӯ гӯштини маро манъ кунад, ман боз ин корро такрор мекунам. Агар ки гӯштини ман ба кор наравад, пас ман бо ӯ дар стойка меҷангам, гуфтааст Махачев. Ва дӯстон, маҳз ана ҳамин чизҳо ин муҳорибаро ин қадар шавқовар мекунанд, чунки чӣ гап мешавад агар ки муҳориба дар стойка гузарад, ё ин ки чӣ гап мешавад агар ки муҳориба дар замин гузарад. Ва барои ҷавобро фаҳмидан ҳамаи мухлисони ММА ин супер муҳорибаро интизоранд. Топови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблейд оиди дебюти дӯст ва ҳамдастаи худ Шем Рок фикрҳояшро баён кард. Шем ба монанди ман аст, ӯ рекорди 11-1 ё ин ки 12-1 дорад ва аз ин ғалабаҳо танҳо як тояш то қарори доваро рафтааст. Бисёри муҳорибаҳои ӯ дар якум раунд ба анҷом мерасанд. Аз ҳамин сабаб ӯ ба UFC боз барои як финиши дигар меравад ва ӯ боз як ҷангори хуби дигари вазни сабук мешавад. Ва медонед, ин чиз барои ман хуб аст, чунки кадом ҷангоре ки ба ман визв додан мехоҳад ё нисбати ман ягон бадбинӣ дорад, лекин дар рейтинг нест ё дар поён қарор дорад, Шем онҳоро ба ҷои ман мезанад, гуфта аз Пимблейд. Ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Педи боварӣ дорад ки Шем Рок Нурулло Алиевро фавран шикаст медиҳад ва ҳамчунин ӯ гуфт ки касоне ки ба ман визв медиҳанд, лекин дар рейтинг аз ман поён қарор доранд, Шем ба ҷои ман онҳоро шикаст медиҳад. Ва чӣ гуна ки медонем, чанд муддат пеш Нурулло Алиев ба Педи Пимблейд визв дода буд ва ҳамин гуна Педи Нуруллоро дар назар дошт. Акнун дӯстон, ин муҳориба барои мо шумо мухлисони тоҷик боз ҳам шавқовартар шуд, чунки Нурулло Алиев метавонад ки Шем Рокро шикаст диҳад ва дарҳол ба худи Педи Пимблейд визв диҳад. Албатта ки ба Нурулло Педиро намедиҳанд, лекин Алиев ҳамин гуна дар гирди худ хайп ҷамъ карда метавонад. Худи шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.